салому дуруди моро бипазиред бинандагони азизу арҷуманд. Инак боз ҳам барномаи нурафкан аст бо беҳтарин бахшҳои ҷолибу рангин, суруду мусиқӣ ва суҳбат бо чеҳраҳои шинохтаи аҳли эҷоди Тоҷикистон. бале воқеан чун ҳамешагӣ мо дар барнома беҳтарин чеҳраҳои санъату фарҳангро даъват мекунем ва бо онҳо як суҳбати хусаи сари эҷод, ҳунар ва истеъдоди нотакрорашон барпо мекунем ки албатта ҳам таваҷҷӯҳи шуморо ва ҳам умуман таваҷҷӯҳи моро ба худ ҷалб мекунанд. Ва имрӯз дар меҳмонии мо ҳузур доранд ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, нафаре ки воқеан ҳам дар санъати имрӯзаи тоҷик ҳамчун операсарои моҳир шинохта шудааст. Содиқ Нуруллоев ҳастанд. хуб устод, шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва ташаккур аз он ки омадед ва вақти қимати худро сарфи мо ва сарфи бинандаҳои бисёр ҳам азиз мегардонед. Айни замон кор дар театри опера ва балет чӣ гуна аст? Дар кадом самт қарор дорад? Дар театри опера ва балет имрӯз кор дар сатҳи хуб олӣ гуфтанам мехоҳам, бисёр таъриф мешавад, олӣ намегӯм, барои ки коллективи театри мо имсол ба 25-солагӣ бо бисёр тӯҳфаҳои арзанда омад, пешвоз гирифт ва агар хато накунам қариб 70% консертҳо, чорбиниҳое ки дар сатҳи ҳукумат гузашт, ҳаме ин 100% театри академияи опера балет дар он ҷо ҳозир буд, чӣ дар майдони варзишӣ, чӣ дар кохи борбад ва чӣ дар тамоми чорбиниҳое ки дар сатҳи ҳукумат, дар сатҳи шаҳр шуда гузаштанд. Театри мо ҳамчун пешсаф буд, гӯем агар хато намекунем. Ин ҳам меҳнат, заҳмати тамоми коллективи 400 нафари мо аст ки ба ин коллектив ман фахр мекунам. Аз роҳбар сар карда то фаррош ҳама яктан якҷон меҳнат карда ҷашни 25-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро мо бисёр бо дастовизҳо пешвоз гирифтем ки ин барои коллективи мо бисёр як соли пурбарор, соли гӯем агар ки пурмаҳсул буд ва ҳозир бо корҳо дар пеш аст. Хуб, касбҳо албатта бисёранд, касбу пешаҳо бисёранд. Чӣ сабаб шуд ки шумо маҳз анамин пешаи сарояндагиро интихоб кардед ва дар жанри опера? Ин бисёр як таърихи дурундароз дорад. Ман ҳамчун овозхон аз рӯзе ки дар омӯзишгоҳи мусиқии шаҳри Ленинобод таҳсил мекардам, муаллими ман гуфт ки дар назди фортепиано гуфт ки ту оянда ҳофизи опера мешавӣ. Мо ки ҷавон будем. Он ҳангом боварӣ надоштед? Ман боварӣ надоштам, барои ин ки ман фикр кардам ки рубоб ёд мегирем, тӯй мегардем. Ҳами ҷавонон ҳозир ҳамихе фикр мекарданд. Мо дар вақти ҷавонӣ ҳамихе фикр мекардем ки тӯй мерем, пул мешавад, барои ҳамин соҳиби пул мешӣ, соҳиби мошин мешӣ, соҳиби мол мешӣ. Вай аз чӣ бошад ки гуфт ки не, ту оянда ҳофизи опера мешавӣ. Ман дар бахши сеюм ки таҳсил доштам ба шаҳри Москву, шаҳри Саратови Федератсияи Россия сафар кардам, дар консерваториҳо ҳамчун шуноманда онҷо гӯш кардам, хондам ва баъд аз як профессори рус ба ман гуфт ки ҳофизи хуб мешавӣ, ҳамчун опера гуфт. Аз ҳамон баргаштан ба Хуҷанд ман бо як бовари комил гуфтам ки оянда ман бояд ҳофизи опера шавам ва дар ҳамин соҳа ман меҳнат кардам ва соҳаи санъат як чиз аст ки шабу рӯз бояд меҳнат кардан дар кор, шабу рӯз бояд бедорхобӣ кишидан дар кор. Барои ҳамин мо мегӯем ки меҳнат шараф аст. Чӣ тавре ки мо медонем, даврони фаъолияти шумо ба 25 соли истиқлолияти давлат рост меояд ва яъне шурӯъ аз соли 1991 то инҷониб. Хуб, дар ин даврон ба чӣ гуна муваффақиятҳо ноил гаштед ва чӣ гуна мушкилиҳо дар коратон буд? Шумо аллакай ино бархурдорам ки ман аз соли 91 фаъолияти эҷодиро сар карда ҳастам дар театр. Аҳсан. Маълумоти бештар дар тафсилоти шумо чӣ хеле ки мегӯянд мефаҳмем? Саломат бошед. Фаъолияти ман аз фаъолияти аслии ман дар театри академияи опера ва балет аз моҳи марти соли 1991 оғоз шудагӣ аст. Ман аллакай дар бахши панҷум мехондам. Фаъолиятам ҳамчун дар театр ҳамчун овозхон сар кардагӣ будам ва боиси хушбахтӣ аст ки ҷумҳурии мо имсол 25 сола шуд ва ман ҳам 25 сари сол дар театр дар ин боргоҳи ҳунар адои хизмат мекунам
کار و فعالیت میکنم. در 25 سال فعالیت سفرهای هنری کرده رفتم. صنعت تاجیک رو، صنعت کسبی تاجیک رو در دیگر دولت ها معرفی کردم و فکر میکنم که حاضر کارها بسیار هست. در پیش نقشه های بسیار داریم و حرکت میکنیم که اون نقشه و اون پلانایی که ما در پیش به نقشه گرفته هستیم حرکت میکنیم که جامعه عمل پوشد. برای این ما مهنت میکنیم، کار میکنیم، به شاگردا دستور میدیم که صنعت کسبی تاجیک را پیش برند، ملیت تاجیک را معرفی کنند در کجا که نباشند. بسیار خرسندی آور است که من فرزند تاجیک دلشاد نظرف که وقتی که در شهر ریو دی ژانیرو برزیلیا گیمن تاجیکستان صدا داد، در وی گیم ما خوانده هستیم، آواز منم ثبت شده است. من اشک شادی ریختم که در خود همونجا گیمن ما صدا داد با شرافتی همین جوانمرد تاجیک و گیمن تاجیکستان در اونجا صدا داد، از اون جمله آواز منم در اونجا ثبت شده است. بله این افتخار کل تاجیک و تاجیکستانی ها میباشد. خب دلیر فکر میکنم 25 سال زحمت کشیدن در راه هنر واقعا هم باعث افتخار است و بیاید برای همین 25 سالی زحمت در راه هنر یک کف میکوبیم. بله واقعا چون که این با مثل یک جوانی است که در 25 سال سالار می شود و واقعا هم استعدادی صادق نوراللهیف در طول 25 سال چگونه رشد کرد که امروز کل مردم جهان از سرودن اپراشون به ذوق میبرد. و من فکر میکنم که این زمان انتظاری کشیدن بینندگان نیست، تو اندازه خوب نیست. برای همین هم بیاید بهترش با صادق نوراللهیف امکان میدیم تو که تو سرود اپرای جذاب و شنیدنی خودشون رو بهره هم و هم مخلصانشون پیشنهاد کرده باشد. چی گفته باشه؟ برای تو خورشیدی جهان سوز مباد، هم به تو جهانی عالم افروز مباد. با وصلی تو کس چو من بدآموز مباد. روزی که تو را نبینم آن روز مباد. با وصل تو کس چو من بدآموز مباد. روزی که تو را نبینم آن روز مباد. واقعا صدای شنیدنی دارید و اجرا شد. هرچند که ما اگر 3 نفر کوشش کنیم همون قدرت آوازمون با چنین آواز بله خوب خیریت که اقرار شدن که نمیتوانم وگرنه هر برنامه اینها سرود میخوندن برآورد سرایندگان. میخوانید حاضر؟ نه ما اکنون از میدان از این میدان ما میدونیم که صنعت اپرا خیلی مشکل است و البته در اجرای آن یعنی قانون و قاعده های مخصوص خود را دارد که هر یک اپرا سرا البته این را میدوند و با نفرانی که مثلا میخواهند اپرا سرا باشند چی توصیه میدهید و عموما چی نازکی است که باید اونها پیشکی دانند؟ من همین را گفتنی هستم که در کدام ساحه کار نکنیم، در کدام ساحه که شخصیت پیشه نکند، باید اول خصوصا کسی که ساحه اپرا میخواد کار کردن و صنعتکار اولا که آوازی برای و صداناک داشته باشد. دوم شنوایی خوب داشته باشد، شنوایی موسیقی خوب داشته باشد، قد و قامت زیبا داشته باشد، چهره خوشرو داشته باشد، از همه مهمش آواز داشته باشد و خواهش داشته باشد. وقتی که خواهش که باشد تمام کار از عهده‌اش برآمده میتواند، پیشه کرده میشد. برای اینکه بعد شفق ذوق باشد. برای اینکه شخصی گفت که من حافظ اپرا میشم، گفت همین خیلی گپ زند و دستو کیسه میگردد، هیچ نمیشد. برای این مهنت کردن در کار، شب‌های بیخوابی کشیدن در کار که به یک سطح رسیدن به همین مهنت در کار. به مهنت خواهید نخواهید اون کار نمیشود. من در دوشنبه ما بینید که چه بیناهای زیبا 24 تا 25 ایتا قامت افروخته ایستادن، همه مهنت ختم میشد. مهنت نباشد هم تو همین جا میبرداریم بینا رو میگون هم تو نگاه کردید دیگر بینا نمیشد. فهمیدید؟ برای همین مهنت کردن در کار،
меҳнат ки кардед ягон меҳнат ки кардед талош кардед ҳамун заҳмати меҳнати шумо ба шумо самара мебахшад. хуб агар имрӯз ҷавоне пайдо шавад дорои ана ҳамон қаду қомати зебо гуфтед, овоз гуфтед ва боз шояд хислатҳое ки инҷо номбар кардед дошта бошад, умуман ҳамин хислатҳоро метавонад ба ҳайси шогирди Содиқ Нуруллоев бошад? Метавонад, не ки Содиқ Нуруллоев сахтгир аст. Агар тоқат карда тавонад. ба фикрам ту худатро дар назар доштӣ? Содиқ Нуруллоев бештар ба ҳамонҳо бисёр сахтгирӣ мекунад. Ман шогирдои ман имрӯз 6 нафар шогирди ман дар театри Академияи опера ва балет кор мекунанд. Дар консерваторияи миллӣ ман ҳамчун омӯзгор сабақ меомӯзам ба ҷавонон ва ман он малакае ки он донише ки аз устодои худам гирифтага ҳастам ва ҳаракат мекунам ки ба шогирдо нишон диҳам ва дар назди худ ҳамин хел вазифа гузоштага ҳастам ки шогирдои ман бояд имрӯз дучанд аз ман пеш рафтанашон дар кор, барои он ки ҳозир дар театри мо қариб 75% ҷавонон ташкил мекунанд. Мо ҳама вақт ҷавонҳоро сахт мегӯем, барои он ки кор кунед мегӯем, меҳнат кардан дар кор, барои он ки ба ягон дараҷа расидан то меҳнат накунед намешавад. Вай ҳар як корро сидқан кардан дар кор. Сидқан ки накардед ҳам мешавад гуфтан гирдед, чунки вақт рафта истодааст. Ман ҷавонҳо мегӯям ки дар ҷавонӣ ҳама кор кардан дар кор. Вақте ки синни 50, 55 таки 60 барафтед, майнаи шумо вай асарҳои калонҳаҷма қапида наметавонад. Агар хотира аз ҷавонӣ, хотира агар мустаҳкам бошад, бисёр хондан дар кор, бисёр китоб хондан дар кор, классикони тоҷикро хондан дар кор, классикони ғарбро хондан дар кор. Аз китобхонӣ баъд малака пайдо мешавад, шеър аз ёд кардан дар кор. Ҳамаи ин ба ҳамун донишҷӯ як нерӯ мебахшад, як дунёи фарҳангӣ медиҳад. хуб, донистани забонҳо то чӣ андоза метавонад барои аз худ намудани ҳамин кас мусоидат намояд? донистани забонҳо ман фикр мекунам, масалан забони русӣ ва италиявӣ. Ман фикр мекунам ки аз ҳофиз бояд тамоми забонҳоро донад, хусусан забони русӣ. ҳайт забони тоҷикиро ман намегӯм, забони тоҷикӣ бояд ҳатман донистанаш дар кор. Забони русӣ, забони италиявӣ, баъд забони англисӣ. мисол ман мехонам бо забони немисиам суруд мехонам, бо забони франсавиам мехонам, бо забони италиявиам мехонам, бо русӣ, бо украинӣ, бо хитоиам мехонам. яъне шумо танҳо суруд мехонед ё медонед? Не, ман намедонам. кадомашро медонед агар махфӣ набошад? Ман ду забонро назм медонам, забони модари худамро ва забони русиро. Ба дигар забонҳо мо аз ёд мекунем суруда, ба ҳамун забон мехонем. ман сурудани ҳамун забонҳо то як андоза ба омӯхтани ҳамун забонҳо замина нагузошт ба фикрат? Замина нагузошт барои чӣ? Барои он ки кор кардан дар кор. Вақт, агар вақт бошад, ман албатта меомӯзам, не ки вақт ки тангӣ мекунад, кор ки бисёр аст. айни замон фурсате расидааст ки бахши нахустини барномаро пешниҳод намоем. ва масрур медонед чи пеш аз ҳама ман мехостам ба Содиқ Нуруллоев savol бидиҳам ки ман бештар дар ҷавонӣ ба кадом филмҳои тоҷикӣ таваҷҷӯҳи зиёд доштам? Тоҷик филм, истеҳсоли тоҷик филм. Кадом филмҳое буданд ки бештар таваҷҷӯҳи шумо? Дар ҷавонӣ ба ман филмҳои дӯстдоштаи ман ин қисмати шоир буд, барои он ки мо аз тариқи китоб хондаг будем ҳаёт фаъолияти Абу Абдулло Рӯдакиро. қисмати шоир ман бисёр дӯст медоштам. Баъд филмҳои Рустаму Суҳроб, достони Сиёвуш, ҳамин филмҳое ки ба навор гирифта буданд, ин филмҳои классикӣ ҳастанд, ман бисёр дӯст медоштам. Аз достон, барои он ки мо дар овуни мактабхонӣ Шоҳномаро мехондем, аз рӯе ки асарҳое ки асари Шоҳнома ки буданд, ин филмҳо ман тамошо мекардам, дӯст медоштам. Ва дар навбати ин бисёртар мо филмҳои ҳиндуро бисёртар дӯст медоштем. Ман агар бовар филмҳои ҳиндуро дар як рӯз дар қишлоқ, мо дар қишлоқи зиндагӣ мекардем,
5 مرتبه میرفت از ساعت 10 تا ساعت 7 بیگانی میرفت ما 5 مرتبه میدارم همون کینو از پدرمون میگیردیم 20 تیم بود و فیلم بود میرفتیم 5 مرتبه میدارم خطا نکنم مگر پیش در تویو من سرود هندوگی میخونم ولی اگر گم اون کس باور نمیکنن من میخونم از در تویها در مثلا چوربینی هایی که یگان فرنگی میشد من سرود هندو بسیار میخونم شاید یگان سرود هندی رو با آهنگ اپرا وارد کرده نه سرود هندو رو یعنی امکان ندارد امکان ندارد سرودهای نه امکان دارد بعد تصور کنیم اگر همین خیلی باشد این چگونه صورت نه میگیرد نه مثال گوش کنید وای سروده که مثال از اول یک سرود هست از کینوی کدام فیلم است از من میگم حاضر ملی جو گلی گلی این خیلی اما این خیلی میخوام ما میگم که ملی جو گلی گلی این الکی خنده‌آور میشن مردم اینو چی قبول میکنن این خیلی نزدیکی دارد خب بخش پیشنهاد نموده فراموش نشود فکر میکنیم هنگام نوبار کردن فیلم های 3 سال نموده سینماگران تاجیک از فیلم هنری خاکستر سوزان یاد نآوردند و شاید آن را تماشا نکردیم که درباره‌اش معلومات ندارید. خاکستر سوزان این چه کینوه؟ این چگونه فیلم است بعد از تماشای بخش خواهیم فهمید. синамои тоҷик ва пайроҳаи пуреҷози онро заҳмату талоши филмофарон бо як қатор маҳсули эҷодӣ рангину астобишҳои ҳунарӣ бой сохтаанд. агар ба авҷи фаъолияти киностудияи тоҷикфилм дар солҳои пешин рӯй биёрем дар саҳифаи он филмҳое таҳия шуданд ки ба худ шӯҳрати хоса ва ба тамошогари сершумор завқи баланди маънавӣ бахшиданд. соли 1967 дар кори коргардонии абдусалом раҳимов таҳиягари тоҷик филме рӯйнавор омад ки тавонист як қатор ихлосмандони худро бо сабки тозаи филмофарӣ шефтаи санъати асил гардонад. хокистари сӯзон чунин ном гирифта буд филме ки аз бархурд ва таассуби динӣ нақл мекард. писарбача рустам ба хотири омӯхтани илм ва аз худ намудани он талош мекунад, вале падараш ки домулои деҳа буд намегузорад ҷигарбандаш аз донишҳои замон бархурдор бигардад. писарак бо ҳама монеаҳое ки падар сади роҳаш эҷод мекунад ҳамоно дил аз донишандӯзӣ намеканад, талош менамояд то хирад омӯзад ва бо ҷабру ситами падар мубориза барад. мавзӯи асосии филм ин муборизаи ҳаёти нав бо ҳаёти кӯна, бо урфу одатҳои пешин ва баъд нишон медиҳад ки ҳаёти нав муаллимон чӣ хел барои ҳаёти нав мубориза мебаранд. дар нақши муаллим режиссёр кия даъват кардааст, актёри шинохтаи ӯзбек Улмаз Алихоҷаевро унҷа нақши муаллима бозӣ мекунад. эшон мехоҳад ки писараш рустамро ба роҳи худаш барад, яъне ки аз ӯи мулло тайёр кунад. муаллим мехоҳад ки баръакс, мехоҳад ки дар симои рустам як ҷавони ояндадору ки бо ҳаёти нав қадам мегузорад бубинад. ва дар натиҷа ин бардхурдо модари рустам норбибӣ ки ин нақшро Тамара Кокова бозӣ мекунад, бисёр самимӣ бозӣ кардааст, вафот мекунад. дар ҳамин ҷо баъд хонанда худаш хулоса мебарорад ки чӣ хел ҳаёти нав бо ҳаёти кӯна рӯбарӯ шуда хурофотпараст, муллои хурофотпарастро онҷо маҳкум мекунанд ва худи тамошобинам нисбат ба ҳамин муллоҳои чаласавод як нафрат пайдо мекунад. дар филми хокистари сӯзон ҳунармандони маъруфи тоҷик Тамара Кокова, Мақсудшо Иматшоев, София Туйбоева ва боз чанде дигарҳо нақшҳои барҷаставу хотирмонро бо маҳорати хоса бозиданд. филми хокистари сӯзон бо ҳама хусусиятҳои хоси мавзӯӣ тавонист ба ҳалли мушкилоте нохун бизанад ки мардум дар зери хурофоти динӣ ба он печида буданд. аз он ки чаро филми мазкур маҳз чунин номро ба худ касб намуд, шояд бинандаи он ба худ суол дода бошад. дар ҷавоб ҳаминро метавон гуфт. урф одатҳои пешина мисли хокистар аст. шумо хокистар диққат наметиҳед, гумон мекунед ки алов нест, унҷа лахча нест. баъд вақте ки камака мехобед, ҳам алов мекунад, ҳам дуд мекунад, ҳам дастатонро месӯзонад. шояд аз ҳамин нуқтаи назар маънои маҷозиам мумкин ба кор бурдия, мумкин маънои маҷозӣ бошад. филми хокистари сӯзон ҳарчанд миёни тамошогараш маъруфияти зиёд пайдо кард, вале саҳнае буд ки филми мазкурро зери тозёнаи танқид қарор дод.
як саҳна унҷа ҳаст, агар шумо диққат дода бошед, мулло дасташа мешӯяду баъд аз рӯи қоидаи мусулмонии мо бояд дасташа баъди киштан бояд наафшонад. лекин мулло дастҳоша меафшонад, хеле тар дастҳош таротар меафшонад. ин зери танқид гирифтанд ки мудоме ки мулло ҳамин хел риоя карда натавонад, мо дигар ро ба чӣ гап гӯем. бо вуҷуди ин хел камбудиҳо филм баҳои баланд гирифт. то ҳолам тамошобиноя бо шавқ тамошо мекунанд. абдусалом раҳимов бо наворбардорӣ кардани филми хокистари сӯзон яке аз бузургтарин кашфиётҳоро дар синамои тоҷик анҷом дод, ки то ба имрӯз ҳамдиёронаш аз эҷоду офаридаҳояш дидан мекунанд ва ӯро ҳамчун ситораи тобони санъати кино қадр менамоянд. хуб, бинандагони азизу арҷуманд, барномаи Нурафкан идома дорад, албатта бо беҳтарин бахшҳо ва суҳбат бо чеҳраҳои шинохтаи санъати кишвар. ва ин навбат, чуноне шумо огоҳед, меҳмони барномаи мо ҳастанд Содиқ Нуруллоев, ҳунарманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба барномаи Нурафкан. саломат бошед. кадом хислатро хоси санъаткори асил мебинед? санъаткор то кадом дараҷае ки нарасад, бояд хусусан шахс дар ҷомеа фурӯтан бошад, хоксор бошад. ман падарам мегӯфтанд ки писарам ҳамин хел роҳ гард ки замин озор наёбад. ман ҳамин шиорро пешаи худ кардага ҳастам, барои он ки чӣ қадаре ки кор накунед, кадом сатҳе ки шумо нарасед, бояд одам ҳамавақт хоксор бошад. хурду калон қати як хел ҳурмату эҳтироми ҷомеаро донистанаш дар кор, ҳурмати эҳтироми шахсиятро донистанаш дар кор, барои он ки ҳастанд нафарое ки ду суруд мехонад, аз кӯча мегузарад, салом ти агар салом алайк намегирад, мисол гап мезананд бисёр шахсҳо. ман ҳамин фикр мекунам ки кадом дараҷае ки мо нарасем, мо ҳеҷ вақт фаромӯш накунем ки мо одами заминӣ ҳастем. дар гирду атрофи мо мардум вақте ки ба тамошои ин ё он ҳофиз мебиёд, вай аввал вай ҳамчун шахсият бояд ҳурмати эҳтиром кунад. авози вайро не, эҷодиёти вайро не, вайро ҳамчун шахсият ҳурмати эҳтиром кунад. барои ҳамин ман бисёр хурсанд ҳастам ки дар барномаҳои консерти ман, дар намоишномаҳое ки дар театр шуда мегузарад, на ман, балки дигар рафиқои ман ҳастанд, ҳамкорои ман ҳастанд. имрӯзҳо толори театр аллакай аз тамошобин, агар шумо рафта мебинед, танқисӣ намекишем, инам боиси хурсандиовар аст. имрӯз театр ки мисол роҳбарии театрро ки ҷавоно дар даст доранд, роҳбари ҷавон ки дорем, аллакай ҳамаш аз тариқи нигоҳи нав, аз нигоҳи ҷавонӣ рафта истодааст ва театр имрӯз аз сари нав ҷавон шуд. театри мо ва ҳаракат мекунем ки он нақшаҳое ки дар пеш гузоштага ҳастем ҳамаш ҷомеа омад пӯшад. фақат барои ин меҳнат кардан дар кор, заҳмат кишидан дар кор. тамом. тавре гуфтем, яъне санъати опера заҳмати хеле зиёдро талаб мекунад ва барои ман бисёр аҷиб аст, фикр мекунам барои бинандаҳо низ шавқовар аст ки сарояндое ки ба ҳамин жанр такя мекунанд, яъне онҳо дар нигоҳ доштани садошон дар ҳамун меъёре ки барои опера сароидан мувофиқ аст, чӣ гуна масалан кӯшиш мекунад, чӣ гуна заҳмат мекашанд? оё ягон сирри нигоҳ доштани ҳамун садо ҳаст ё ки аз чӣ истифода мебаред масалан ҷур кардани садо? вай сир надорад. ҳамин яъне шояд ягон роҳҳо тавсияҳо бошад. вақте ки шахс дар соҳаи санъат кор мекунад, мисол ҳаст ки дуторнавоз асбоби худашро ҳамавақт тоза нигоҳ медорад. скрипканавоз асбоби худашро тоза нигоҳ медорад. овозхон бояд овози худро ҳамавақт тоза нигоҳ дорад. ба кадом мақсад? ба мақсаде ки камтар диета мегӯем мо, парҳез кардан аст дар кор. ман ҳамчун ҳофиз кадом вақт мағз, чормағз, яхмоз, чизҳои оби бисёр хунук мехоҳем хӯрдан, неки мумкин нест, барои он ки пагос ягон намоишнома аст ё консерт аст. фақат дар вақте ки мо рухсати меҳнате мерем, як моҳ ман ҳамин тамоми мағзи чормағзам мехӯрам, баъдени тамом. барои он ки мумкин нест, барои он ки овозро эҳтиёт кардан дар кор, овозро
ҳама вақт дар ҳолати корӣ нигоҳ доштан дар кор. Барои ҳамин вақте ки мошин мо пагоҳӣ савор мешавем, мошинро мо гарм мекунем. Агар ки мошин мотор гарм нашавад ва ҳаракат намекунад, овоз ҳам ҳар саҳар омада баъд аз ки кор омадед 10-15 дақиқа овозро гарм мекунед. барои он ки садопардоз бояд дар ҳолати корӣ бошад. тавре дар боло зикр кардед, яъне бо забони хитоӣ низ опера сароида метавонед. масалан шояд аҷиб аст ки опера бо забони чинӣ чӣ гуна садо медиҳад. опера не, мо соли гузашта дар давлати мардумии чин будем аз тарафи консерватории миллӣ. вақте ки ман дар саҳна суруди хитоиро ба забони хитоӣ хондам, мусиқӣ сар шудам баробар ва мардум аллакай медонанд ки мусиқи худашо медонанд, аллакай кавкубӣ кардан суруд буд. ман як порча хонда метавам. ванчван хуше син ёсин ва бендоли солхончин. ин хел сухан. ман опера надорад. ман фикр мекунам дорад. опера дорад. опери худаш аст. мо як операш тамошо кардем ва опери худашон ҳаст. ва опери ҷаҳониро мемонанд. мо тоҷикистони морам опера дорад, бастакорони морам опера навистагӣ ҳастанд, бисёр операҳои классикӣ навистагӣ ҳастанд ва имрӯз композитораи мо операҳои ба замонавӣ нависта истоданд. оянда ман фикр мекунам ки ҷавонҳо қаламошон тез мешавад, бо менависанд. боз ба эҷодҳои нав хоҳанд буд. албатта. бале, сипос мегӯем. хуб, умуман чанде пеш ба иттилои мо шумо дар донишкадаи фарҳанг ва санъати тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода як намоишномаи ҳунарӣ барпо кардед ки онҷо бо аҳли оила, умуман фарзандонатон ки махсусан ан ҳамин пешаро интихоб карданд, як барномаи ҳунарӣ барпо кардед. хуб, мехостам бифаҳмам ки чӣ гуна навгониҳо буд ва чӣ гуна операҳои тозае буд ки маҳз дар ана ҳамин намоиши ҳунарӣ садо доданд. рӯзи 2 сентябр оилаи мо оилаи санъаткоро ҳисоб мешавад, барои он ки оилаи ман худаш ҳамчун пианинонавоз дар консерватории миллӣ ҳамчун омӯзгор кор мекунад. духтарчаҳои ман, духтари калоним Фарида аллакай донишҷӯи бахши 5-уми консерватории миллии шаҳри Қазон ва духтари миёнам Нигорахон имсол бо квоти давлатӣ донишҷӯи курси якум дар ҳамин донишкада аз рӯи скрипка ва мо як консерти муштарак ташкил кардем ба ҷашни 25-солаги истиқлолияти давлатии Тоҷикистон ки консерти оилавии худро ташкил кунем. ин ҳам бо ташаббуси роҳбарияти институти фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ва бевосита бо проректори ин донишкада муҳтарам Раҷамат Амиров устод гуфтанд ки шумо консерти майдани як консерти калон ба ҷашни истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил мекунед. барои ҳамин тамошобин мардум ҷалб шуд, омад, донишҷӯён омаданд ва духтарчаи ман ки Фарида ки 2 касб меомӯзад, ҳам фортепиано, ҳам арғунонавоз, аз рӯи асбоби нодире ки дар бисёр давлатҳо вуҷуд надорад ва боиси хурсандиовар аст ки дар ҷумҳурӣ шоҳи асбобҳо ҳисоб мешавад. арғунун дар ҷумҳурии мо вуҷуд дорад ва бевосита бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вайро таъмир карданд. аллакай 5 сол 6 сол мешавад ки кор мекунад ва мо бо арғунун як консерти муштарак ташкил кардем ки ба тамошобинон бисёр писанд омад ва аллакай аз тариқи телевизиони Сафина ба мардуми кишвари мо нишон доданд ва ман ифтихор мекунам ки оилаи мо як консерте ки ба ҳамин ҷашни бузурги давлати мо ташкил кардем. хуб, чуноне маълум шуд, яъне фарзандони шумо пешаи шуморо интихоб карданд. ин пешниҳоде ки буд? Пешниҳоди худи онҳо ва ё шумо пешниҳод кардед? бале, масрум ман бояд як чизро қайд кунам ки воқеан навохтани асбоби арғунун ниҳоят душвор аст ва ҳатто камназиранд ан мутахассисоне ки умуман дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошанд ва хушбахтона ки истеъдодҳои ҷавони мо буданд ки умуман меоянд ва чунин
санъатро барои Бале. мардуми тоҷик менавозанд. бисёр хуб қайд кардед. имрӯз фарида ягона арғунунавоз дар тоҷикистон аст. ягона ман баъд аз хат ман фикр мекардам ки ба тоҷикистон бармегардад ва арғунун садо медиҳад ва шогирдо пайдо мешаванд ки меомӯзонанд ва оянда мебинед ки аллакай як мутахассисе мешавад ки барои оянда яъне такмил додани чунин як ҳунари маҳорат чунин як ҳунари Бале. нотакрор Бале. дар тоҷикистон заминаи хуб ба миён меорад. фарзандҳоро мо дар рӯҳи ватандӯстӣ, дар рӯҳи фарҳангпарастӣ ва дар рӯҳи мусиқӣ тарбият кардем, барои он ки ман бо ҳамроҳи оилаам ҳамеша фикр кардем ки бигзор фарзандони мо давомдиҳандаи касби моро ҳам нашаванд ки аз мусиқии классикӣ, аз мусиқии ҷаҳонӣ бархурдор бошанд. Не мо то ин дараҷа фикр намекардем ки оянда фарзандони мо аз ҳамчун мо мисол бигем мусиқачиҳои касбӣ мешаванд ва ман бисёр хурсанд ҳастам ки имрӯз фарзандони ман дар бари мо истода ҳамроҳи мо дар консертҳо баромад мекунад, аз рӯи санъати касбӣ кор мекунад ба миллати худаш, ба халқи худаш, ба давлати худаш. Инам хурсанд барои он ки аллакай духтарони ман соҳиби касб. ман фикр мекардам ки касб ки омӯхт, аз рӯи касбаш меҳнат кунад, нон хӯрад, оянда ин касб вайро гӯем ки як бале, албатта фарзанди боҳунар боиси ифтихори ҳар падару модар аст. хуб, инҷо фурсате расидааст ки бахши дигари барномаро пешниҳод намоем. хуб, дар мавриди нахустин студияҳое ки дар ҷаҳон пайдо шуданд. албатта нахустин студияи филмбардорӣ маълумот доред? ман ҳамин нахустин студияҳо агар медонам мосфилм, студияи ленфилм. бахши мо бошад дар мавриди яке аз киностудияҳои нахустин дар ҷаҳон, дар мавриди киностудияи Эдисон. Эдисон ин дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Бале. пайдо шудагӣ. хуб, мебинем бахши навбатиро. бештарро фикр мекунам дар идомаи бахш. Чӣ гуфтед бачо? Биёед рафтем. Бо ҳам тамошо кунем. киностудияи Эдисон дар ҷаҳон аввалин студияе маҳсуб мешавад ки барои сабти филмҳо пешбинӣ шуда буд. Ин киностудия 1 феврали соли 1893 дар шаҳри Вест Оренҷи воқеъ дар штати Нью-Ҷерсии Амрико аз ҷониби Томас Ал Эдисон таъсис гардидааст ки Марияи сиёҳ номгузорӣ шуда буд. Киностудия дар аввал болои давра сохта шуда бо ғилдиракҳо ба самти муайян тоб дода мешуд. бинои мазкур аз 2 ҳуҷра иборат буда, яке барои сабти барномаҳо ва дигаре барои наворбардорон пешбинӣ шуда буд. аз дохил деворҳои он бо матои махсуси ранги сиёҳ дошта пӯшонида шуда буданд. маҳз аз ҳамин хотир студияи мазкур Марияи сиёҳ номгузорӣ шуд. бо мебино бошад махсус барои ворид намудани равшанӣ аз офтоб пешбинӣ гардида буд, зеро дар он солҳо рӯшноии сунъӣ барои сабти барномаҳо ва филмҳо истифода намегардид. дар ин студия номераҳои консертӣ, гузоришҳои кӯтоҳметраж, намоишҳои сиркӣ ва бозиҳои варзишӣ сабт мешуданд. аввалин филми кӯтоҳметраже ки дар студияи Марияи сиёҳ сабт гардидааст, «Атсазени Фред От» номгузорӣ шуда буд ва намоиши он 9 январи соли 1894 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор гардид. ин филм ҳамчун нишона аз ин ширкат то ҳол дар китобхонаи Конгресси Амрико нигоҳ дошта шудааст. филми мазкур дар шакли аксҳои ҳаракаткунанда сохта шуда дастоварди бузурге дар он солҳо маҳсуб меёфт. нахуст роҳбари киностудияи Эдисон, наворбардори он Вилliam Хейз дар соли 1895 таъин гардид. шуруъ аз худи ҳамон сол, яъне 1895 то соли 1915 курсии роҳбарии ин ширкатро зиёда аз 5 нафар иваз карданд.
ва охирин роҳбари он Хорас Плимптон ба ҳисоб мерафт. Дар 10 солаи аввали асри 20 бо пайдо шудани киностудияҳои нав ва пурзур гардидани рақобат миёни онҳо, роҳбарияти ширкатро зарун омад то студияи нави замонавиро сохта, миёни филмофарони дигар мавқеашро мустаҳкам намояд. соли 1901 киностудияи Эдисон бо тарҳи замонавӣ дар шаҳри Бронкси штати Нью-Йорки Амрико сохта ба истифода дода шуда, студияи Марияи Сиёҳро бо тамоми таҷҳизот ба бинои нав кушониданд. дар давраи фаъолияти худ ин ширкати филмофарӣ тавонист чандин филмҳои кӯтоҳметраж, ҳуҷҷатӣ ва амсоли инҳоро рӯи кор оварда, номи худро дар таърих бо ҳарфҳои зарин дарҷ намояд. бинои киностудия дар соли 1954 аз ҷониби хадамоти паркии миллии Амрико таъмир шуда, он ба осорхонаи миллии Эдисон табдил дода шуд ва ҳоло аз ин мавзеъи таърихӣ ҳазорҳо дӯстдорон ва ҳаводорони филмҳо дида намуда бо фаъолияти гузаштаи он пурра ошноӣ пайдо мекунанд. бинандагони азизу арҷуманд, барномаи Нурафкан идома дорад бо беҳтарин бахшҳои ҷолибу рангин ва инак яке аз бахшҳои ҷолиби барнома дар пеш аст ва ин бахш ном дорад саҳнаи ҳунар. Бале, анамин коғазҳое ки дар ин ҷо мо мондаем, шумо якеро интихоб кунед. кадомаш интихоб кунем? вобаста ба хоҳиши худатон аст, чунки шумо маҳз тавассути ана ҳамун имрӯз маҳорати актёрии худатонро нишон медиҳед. шояд тақдиратон баландӣ кунаду ягон нақши осонтар. ҳозир ман ами наздиктараш гирам. Бошад. чӣ нафаҳмидам ман? хуб, хеле ҳам аҷиб аст. нақши натоқеро иҷро намоед ки ҳангоми хондани хабар ба хатогӣ роҳ медиҳад. ман фикр мекунам ки ба ин чиз як илова кардан дар кор. бигзор Содиқ Нуруллоев ин хабарро тариқи опера бихонад. чӣ гуфтед ба фикр? беҳтарин мешавад. фикр мекунам барои меҳмони имрӯзаи мо қадар мушкил нахоҳад буд, зеро аллакай дар ин пеша яъне ба хато роҳ диҳада? отариқ опера ман хабарро бихонам. мехонед ва хато мекунед дар байнашу дар охираш. ва худатонро чӣ гуна аз анамин ҳолат мебароред? балонгоҳ чун пахши мустақим рафта истодааст ва шумо хато мекунед. бо чӣ хатогии худатонро ҷуброн? пеш аз ин мо ба шумо як хабар медиҳем. пахши мустақим аллакай баъд аз як сония хабар оғоз, яъне барномаи иттилоотӣ оғоз меёбад. азизу арҷуманд мутаваҷҷеҳ бошед, Содиқ Нуруллоев ба иҷрои нақш мепардозад ва то кадом андоза ин иҷро мешавад. ассалому алайкум тамошобинони азиз. нашри навбатии барномаи хабариву таҳлилӣ иттилоъро бо муҳимтарин рӯйдодҳои фарҳангӣ манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо Содиқ Нуруллоев. мутаваҷҷеҳ бошед бо сарҳати хабарҳои мо. аҷиб буд дар ҳақиқат. Хуб. опера то як андоза як таконе дод ба ана ҳамин матн, ба ана ҳамин рости нақш. хуб, ягон вақт шояд шумо орзу доштед ки натоқи телевизион бошед? дар овони ҷавонӣ ин орзуҳо буд, лекин ба ё ҳунарманди кино ман аллакай дар филм нақш як филм нақш офаридага ҳастам. ман дар филми аз ман мараф вай коргардон Наби Ёрматов вай филм ин филме ки аз ман мараф ман унҷо прокурор дар нақши прокурор бозӣ кардагӣ ҳастам. Не, айбдоркунанда. додситон. ҳоло нахуст намоиш шуда гузаштагӣ буд. ҳоло барои саҳна набаромдааст. ман фикр мекардам ки рӯзҳои наздик тамошобинон аз ин филм бархурдор мешаванд. яъне шумо маҳорати актёрӣ низ доред? дар дунёи опера гӯем ҳам нақш офаридан дар кор, ҳам суруд хондан дар кор, ҳам бо воситаи дирижёр бо ҳамовозии оркестр, ҳам бо рафиқое ки дар атроф ҳастанд. ин худаш як аллакай як филмнома, як саҳнаи агар кино ҳам гӯем хато намекунем, барои ин ки
вай нақшҳое ки меофарем, мо бояд имрӯз нақши рӯдакиро меофаред, пагоҳ шумо нақши аз операи мисол Ҷузеппе Верди, Ричард фардои дигар бошад, агар аз бастакори рӯз княз Игор Боромдо мебозед. Ҳамин нақш офаридан дар кор ки тамошобин боварӣ ҳосил кунад. бале. чун инҷо аз нақш гуфтем, аз театр гуфтем, аз маҳорати актёрӣ гуфтем, хуб ман дар ҷавонӣ бештар ба кадом актёрони ҷаҳонӣ монанд шудан мехостед ё ки тақлид мекардед то дар сурати ҳамонҳо бошед? Тақлид мекардем. Ба ман ҳамин актёрҳои ҳинду бисёр маъқул буд. Хусусан яке аз актёри бузурги Ҳиндустон гӯем Радж Капур. Ман бисёр филмҳои вайро дӯст медоштам ва бисёри вақт мо худо моро ҳамчун Радж Капур гуфта вай мекардем. Ҷавонӣ давраи бачагӣ ва дар қишлоқҷо замзама мекардем. Агар қишлоқҷойҳо рафта бошад, агар дар лаби ҷӯйборҳо вай аст. Як алаф ҳаст, болош мебурад, сиёча дорад, ранги сурма борин. Мо мӯйлаб мекардем ба худамон, ранги мӯйлаби Радж Капур кардан, ҳамин хеле бо суруд мехондем. То ҳамин дараҷа мо филмномаҳои вайро дӯст медоштем ва хусусан актёрҳои ҳинду ба ман бисёр маъқул ҳастанд. ва актёрҳои ман то ҳозир мисол бисёри вақт агар як вақти фароғӣ бошад, агар филмҳои ҳиндуро монда тамошо мекунам, ба ман Аминбахш Баччан маъқул, Дхармендра, Хема Малини, ин актёрҳо. хуб, Амитабх Баччан гуфтем. бисёри ана ҳамин ҷавонон уман дар гузашта, уман дар синни соли шумо буда, аз гуфтаҳояшон бармеояд ки бештар ороиши мӯяшонро ба Амитабх Баччан монанд мекарданд. оё будад ки шумо ороиши мӯятонро ба ҳамин нафар монанд мекардед? медонам дар ороиши мӯятон ягон хусусияти дигар аст ки ма фарқкунанда нестад. Хусусият ҳамин ки ҳар тарзи либоспӯшинам мисол як одоб дорад. мӯи сарам як тарзи дар вақте ки мактаб мехондем, муаллимам мегуфт ки агар хоҳед мӯи сарат мондан, ҳурмат кардан дар кор. ҳурмат ба кадом маъно ки тоза нигоҳ доштан, ҳама вақт озода будан, ин ҳам барои ҷавон дар кор аст. ва дар масъалаи мӯи сар ҳаман табиатан ин аз падару модарам мӯи сарам наст. ҳозир ҳамсинфҳои ман ё рафиқоам бисёриш аллакай сараш ба ягонта мӯ нест. як саргузашт ба хотирам расид. Дар давраи овони донишҷӯимо як бародар доштем. аллакай мӯи сараш рехта истодагӣ буд. вай давраҳо мӯи сари ман бисёр вай буд. баъд гуфт ки ҳамин ту чӣ кор мекунӣ ки ҳамин мӯи сарат ҳамин хеле доим ҳамин баланд хушрӯ меистад ҷингилак, ин хеле ман чӣ кор кунам? Ман гуфтам ки як дору ҳаст мегуфтам, яки фақат ҳамин корро кардан дар кор. ба гуфт чӣ кор кунам? ман гуфтам ҳамин мери аз магазин 2 кило шакар мебиёрӣ. донишҷӯ он вақт шакар баъд рафта 2 кило шакар овард. дар як коса мо 2 кило шакарро рехтем, оби ҷӯш рехтем. ман як дока биёр гуфтам. дока хоса мегӯем. хоса овард, ҳамон хосаро тар кардем дар ҳамон вай. баъд гуфтам дастсарат мебандӣ. 8 қабат дастсараш сахт бастем. баъд гуфтам шаб ҳамин вақти хоб мекунем. шаб хоб кард, саҳар хест ки ҳамон болиш ба мӯи сараш хест аст. вай мӯи сар шакар часпида сар ба алакай. баъд аҷибаш ин ки баъд вай ба ҳамом рафт, 5 соат гум шуд. бечора ҳамон мӯи сараша шуштааст. агар ҳозир вай одам бинед, агар дар тори сараш ягон мӯ надорад. то ҳозир тавсияи шумо ҳам фоида накард. намедонам, ман шӯхӣ кардам ба вай. не ки вай шӯхӣ нафаҳмида, ҷиддӣ қабул кард. агар ҳозир дар кӯча ман бибинам мегӯяд ки мӯи сари ту истодагӣ мӯи сари ман резонӣ. ман бисёрам хотираҳои хуб нақл карданд Содиқ Нурлоев ва ҳадаф аз инҷо зикр кардани Амитабх Баччан дар чӣ буд? чунки ҳамкори мо Самариддин Назарзода сюжеи омода кардааст маҳз дар бораи ҳаёт ва фаъолияти ана ҳамин актёр ҳунарпешаи маъруфи Ҳиндустон аст. биёед беҳтараш тамошо кунем. номбурда 11 октябри соли 1942 дар оилаи шоири машҳури ҳинд
خریوان شهرای بچان به دنیا آمده است. نسب اصلیش خریوان شهرای شریواستو باشد. همسرش باشد تیجی بچان. امیتابخ بچان غیر از خود یک برادر دیگر هم دارد. او اجتبخ می باشد. ماه ایونی سال 1973 امیتابخ بچان با هنرپیشه سینمای هند به خدوری اویلا برپا می نماید. دخترش شویتا بخرداج و پسرش ابخیشک بچان. ابخیشک سال 2007 با هنرپیشه مشهور سینمای هندوستان ایشوری رای اویلا بنیاد می نمایند. امیتابخ بچان فعالیت هنریش را از سال 1969 آغاز نموده است. خود همان سال او در فیلم 7 هندوی آمریکایی هنرنمایی نمود که بهترین هنرمند و چهره نوی سینمای هند شناخته شد. فیلم دیگری که امیتابخ بچان در آن نقش بازیده است آنند می باشد. در این فیلم او نقش راجش خانه را با هنر والا بازید که بهترین نقش مردانه را صاحب گردید. Do you know the meaning of lymphosarcoma? मेरे पेट में भयानक किस्म का ट्यूमर है. سال 1973 در فیلم قصاصی گره خورده هنرنمایی نمود که هنرش باز هم مورد دقت سینماگران هند قرار گرفت. امیتابخ سال 1982 در فیلم همال نقش بازی نمود و در برابر این خاص هنر کاسکادری خود را نشان داد، ولی در این جاده موفق نگردید. از عهده هنر کاسکادری برآمده نتوانست و او در اجرای این نقش جراحت وزنین برداشت. موفقیت‌های او در سینمای هند بیشمار می‌باشند. او تنها از کینو فستیوال فیلم اوارد صاحب 11 جایزه سینما گردیده است. امیتابخ بچان سال 2000 تا سال 2005 برنده شو برنامه آزمونی که میلیونر شدن میخواهد را به ذمه داشت. از سال 2010 باشد باز به سینما برگشت. او زیاده در 180 فیلم هنرنمایی نموده است که آنها سینمای هند را به عالم معروف و مشهور گردانیدند. سال 2016 امیتابخ بچان در سن 73 سالگیش در فیلم او و آنها نقش بازی نمود که خاطره‌های نیکی گذشته را به خاطر می‌آورد. عین حال او یکی از شناخته‌ترین هنرپیشگان سینمای هندوستان دانسته شده هنرش قدر و اعتراف می‌گردد. بینندگان عزیز و ارجمند، برنامه ما ادامه دارد. یادآور می‌شویم که مهمان برنامه ما هستند هنرمند شایسته جمهوری تاجیکستان صادق نوراللهیف. بار دیگر خوش آمدید به استودیوی تلویزیون سینما. چون شما ذکر کردید دوران فعالیت شما در زمان صاحب استقلالی کشور راست می‌آید، یعنی 25 سال می‌شود. در این 25 سال استقلالیت تو چه اندازه برای شما شرایط فراهم آورد تا هنر خود را تکمیل دهید، رشد دهید و به جهانیان معرفی نمایید؟ اولش اینکه استقلالیت به تمام مردم تاجیک شرایط فراهم آورد که هر کس از روی کسب خودش آن کسبی که پیشه میکند مهنت صافدلانه کرد. در این 25 سال آمد و تا آن اندازه که من همچون صنعتکار در ساحه صنعت کار کردم، سفرهای هنری کردم. من شکر استقلال وطن میکنم که به بسیار دولت ها سفر کرده رفتم. صنعت کسبی تاجیک را، صنعت فرهنگ کهن بنیاد تاجیک را نشان دادم و در گوجایی که ما برآمد کردیم، سرود خوندیم، اثر آفریدیم، با پرچم تاجیکستان صاحب استقلال برداشتیم. تئاتر ما از ремонт کپیتالی برآمد، اسباب‌های نو آمد و صنعتکارای نو آمد. جوانایی که در دوره استقلالیت تولد شده بودن الکی اینا به تئاتر آمدن و باعث خرسندی ها رو ببینید است که کنسرواتوری ملی تجدید یافت و امروز در نزد حکومت تاجیکستان یک ارکستر سیمفونی جوان تشکیل شد. همه این از استقلالیت، دستاوردهای استقلالی جمهوری تاجیکستان است و من امینم که آینده باز 30 سالگی است، 35 سالگی است و حرکت میکنیم، مهنت میکنیم برای اینکه دولت ما باز پیش رود و بیرق صنعت را به جوانان میدیم که جوانان پیش برند، برای اینکه دولت ما یک دولتی که فرهنگی بزرگی کهنه دارد، برای اینکه مردم تاجیک اصلا فرهنگی که ما داریم در دیگر ملت ها نیست. آن کلاسیکانی که ما داریم در دیگر ملت ها نیست. چقدر از
рӯдакӣ сар карда, аз борбат сар карда, аз хофиз, аз саъдӣ, аз хайём, аз фирдавсӣ, ягон давлат, ягон миллат ман фикр мекунам ки ин хел боигарӣ, ин хел адабиёту ин хел классикони бузург надорад. шукронаи ин гуна давлат ва ин гуна истиқлолияте комил мекунем ки ба чунин дастовардҳо ва ба чунин имконоти нав ба нав ноил гардем. бале, анамин истиқлолияти давлатӣ аст ва ваҳдати миллӣ аст ки имрӯз санъати мо рӯз ба рӯз рушд мекунад. Ватани азизи мо дар тамоми соҳаҳо ба сӯи рушду пешрафт қадам мемонад ва мо низ бо ана ҳамин таманниёти накӯ барномаи имрӯзаро ба фарҷом мерасонем. хуб, ташаккур мекунем бинандаҳои азиз ки то ин дам бинандаи телевизиони синамо ва барномаи Нурафкан будед. Аз меҳмони имрӯзаи мо низ сипос мегӯем барои оне ки вақти ҷудо карда бо мо ва бо бинандаҳо ҳамроҳ будед. то барномаҳои оянда шоду сарбаланд бошед. Я встретил девушку полумесяцем брод, на щечке родинка и в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. دیدم جمال ابرو هلاله در زیر چشمش بینهاد خاله عقلم را برد خالی سیاه، دل پاره کرد تهی نگاه. عقلم را برد خالی سیاه، دل پاره کرد تهی نگاه. Я потерял ее вместе с нею любовь. На щечке родинка полумесяцем бровь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Пусть целый свет пройду, но найду я любовь. На щечке родинка полумесяцем бровь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла.